Шеъри устод Бозор Собир «Ҷуз қалам нест касе ҳамхунам». Ҷеваке ман ба сари дил дорам, ҷои пул нест, барои қалам аст. Қалами ман ба дилам наздик аст, ба ҳавои дилам одат кардааст. Хишхиши тарзи қаламронии ман тапиши қалби маро мемонад. Тапиши қалбам агар мавзун аст, хишхиши хомаи ман мавзун аст. Ҷуз қалам нест касе наздикам. Ин қадар ранг, ки дар дафтари ман аз димоғи қаламам мерезад, ба Худо хуни ман аст. Ба Худо ранги қалам хуни ман аст. Аз димоғи қаламам дар дафтар хуни ман мерезад. Ҷуз қалам нест касе ҳамрангам, ҷуз қалам нест касе ҳамхунам. Набзи ман дар таги ангушти қалам, қаламам набзи маро месанҷад, қаламам набзи маро мешумарад. Менигарад қаламам набзи маро. Тапиши набзам агар мавзун аст, хишхиши хомаи ман мавзун аст. Қалами ман, ки дар ангушти ман аст, қаламам нест, як ангушти ман аст. Бо ин ангушт шаш ангушти ман аст. Ин шаш ангушт, ки дар мушти ман аст, басам ин мушт, ки дар пушти ман аст.